Ассалому алайкум, бинандагони гиромӣ. Барномаи иттилоотии «Пайғом» манзури шумост. Дар студия бо шумо Муинса Тамулоева ва коргардон Исмоилҷон Холов. Инак, имрӯз дар барномаи мо тамошо кунед. Тибқи нақшаи кории мақомоти иҷроияи ҳокимияти давлатии шаҳри Панҷакент, раиси шаҳр Абдухолиқ Холиқзода бо сокинони ҷамоатҳои деҳоти Шинг, Моғиён ва Халифа Ҳасан вобаста ба масъалаҳои муҳими рӯз мулоқоту суҳбатҳо анҷом дод. Тафсилоти бештар дар гузориши нахустини барномаи иттилоотии «Пайғом». Хизмат ба ватан қарзи шаҳрвандии ҳар як фарди кишвар буда, бояд насли наврас дар рӯҳияи баланди ватанпарастиву худшиносӣ тарбия намуда шавад. Дар ин самт мавқеи омӯзгорон ва падару модар беназир аст. Хизмат дар сафи қувваҳои мусаллаҳи кишварро ба ҳар як ҷавон бояд дуруст фаҳмонд ва бешак ононро бовар кунонед, ки хизмат ягона мактаби мардонагӣ, мактаби шараф ва мактаби обутобёбӣ аст. Чунин иброз дошт раиси шаҳри Панҷакент Абдухолиқ Холиқзода ҳангоми мулоқот бо сокинон дар ҷамоати деҳоти Муғиён, ки бо мақсади шиносоӣ бо вазъи зиндагии мардум ва мулоқот бо ҳайати корӣ ба ҷамоати зикр гардида ташриф оварда буд. Зимни вохӯрӣ раиси шаҳр дар мавзӯъҳои даъвати ҷавонон ба сафи қувваҳои мусаллаҳи Ҷумҳурии Тоҷикистон ва обунашавии аҳолӣ ба рӯзномаву маҷаллаҳо сухан намуда, аз камбудиҳои ҷой дошта изҳори нигаронӣ намуд. Ҳамзамон Абдухолиқ Холиқзода суханронии раиси ҷамоати Муғиён Истамов Икромро шунида, ба саволҳои худ посух гирифт. Баҳри бартарафсозии камбудиҳо ба масъулин супоришҳои мушаххас дода шуд. Ёдрас мешавем, ки чунин мулоқоту вохӯриҳо бо сокинони ҷамоатҳои деҳоти Шинг, Косатарош ва Халифа Ҳасан низ доир гардида, раиси шаҳр Абдухолиқ Холиқзода ҳисоботи раисони ҷамоатҳоро шунид. Раиси шаҳр зикр намуд, ки ҷавонон қувваи бузурги миллатанд ва ин нерӯ дар рӯҳияи хештаншиносӣ бояд ба воя расад. Ҳамчунин обунашавӣ ва мутолиаи рӯзномаву маҷаллаҳоро баррасӣ намуда, қайд кардид, ки обунашавӣ нисбат ба солҳои қабл зиёдтар гардидааст. Дар рафти суҳбат раиси шаҳри Панҷакент Абдухолиқ Холиқзода суханони ҳар як сокинонро то охир шунидаву баҳри беҳтар ба роҳ мондани корҳо ба ҳар як аз масъулин дастуру супоришҳои алоҳида дод. Гузориши Мартаба Раҳмонова ва Шоҳусайн Солиҳов. Дар кохи фарҳанги шаҳри Панҷакент бахшида ба рӯзи соҳибкорон мулоқоти раиси шаҳр Абдухолиқ Холиқзода бо соҳибкорони шаҳру деҳоти Панҷакент баргузор гардид. Идомаи мавзӯъ дар гузориши хабарнигорони мо. Ҳамасола санаи 14 октябр дар сартосари кишвар ҳамчун рӯзи соҳибкор таҷлил карда мешавад. Бахшида ба ин санаи муҳим, яъне 14 октябри соли равон, дар кохи фарҳанги шаҳри Панҷакент мулоқоти раиси шаҳр Абдухолиқ Холиқзода бо соҳибкорон баргузор гардид. Нахуст раиси шаҳр оид ба ҷойгоҳ ва саҳми соҳибкорон ба пешрафти мамлакати азизамон ибрози андеша намуда, ҳозиринро бахшида ба ин рӯзи саидашон самимона шодбош гуфта, аз ҷумла қайд кард, ки таҳти сиёсати хиратмандонаи асосгузори сулҳу ваҳдати миллӣ, Пешвои миллат, Президенти Ҷумҳурии Тоҷикистон муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон, соҳибкорони мо дар роҳи созандагиву бунёдкорӣ пайваста саҳми беандоза гузошта, барои рушди кишвари азизамон дар оянда низ барномаҳоеро рӯи кор гирифтаанд. Дар роҳи созандагиву бунёдкорӣ ба ҳамаи соҳибкорон барору муваффақият таманно дорем, изҳор намуд раиси шаҳри Панҷакент. Ҳамзамон дар рафти ин мулоқот раиси шаҳр ба пешниҳод ва интиқодоти соҳибкорони шаҳри Панҷакент гӯш дода, барои ҳалли муаммоҳои ҷойдошта ба масъулин супоришҳои дахлдор дод. Раиси шаҳр ҳамчунин ваъда дод, ки ҷиҳати бароварда сохтани хостаҳои соҳибкорон бо мақсади ободӣ ва пешрафти диёрамон бо эшон ҳамкорӣ менамояд. Соҳибкорон дар навбати худ барои бори аввал баргузор гардидани мулоқот бо соҳибкорон дар шаҳри Панҷакент изҳори миннатдорӣ намуда, қавл доданд, ки минбаъд низ барои гулгулшукуфоии ватани азизамон саҳми аз ин ҳам беҳтар мегузоранд. Дар фарҷоми мулоқот ба чанде аз соҳибкорон аз ҷониби мақомоти иҷроии ҳокимияти давлатии шаҳри Панҷакент сипосномаҳо тақдим карда шуд. Гузориши Сабрина Акрам ва Шоҳусайн Солиҳов ва Исмоилҷон Холов. Идомаи барномаи иттилоотии «Пайғом». Узви Маҷлиси Миллии Маҷлиси Олии Ҷумҳурии Тоҷикистон, раиси Комиҷроияи Ҳизби Халқии Демократии Тоҷикистон дар шаҳри Панҷакент Мурод Шукурзода бо афсарону аскарони қисми низомии 05 170 мулоқот анҷом дод. Бо дастури Кумитаи иҷроии вилоятии Ҳизби Халқи Демократии Тоҷикистон дар доираи ҳамоиши умумии вилоятии «Мо ҷавонон ҳомиёни ватан» дар қисмҳои ҳарбии мустақар дар шаҳри Панҷакент рӯзи дарҳои кушод баргузор шуд. Бо мақсади бедор намудани ҳисси миллӣ ва тавқини ватанпарастӣ дар байни ҷавонон, таҳти роҳбарии узви Маҷлиси Миллии Маҷлиси Олии Ҷумҳурии Тоҷикистон, раиси Кумиҷроии Ҳизби Халқи Демократии Тоҷикистон дар шаҳри Панҷакент Мурод Шукурзода хонандагони синфҳои болоии муассисаҳои таҳсилоти миёнаи умумии шаҳри Панҷакент, бахшида ба рӯзи дарҳои кушод, аз қисми низомии 0203 дидан намуда, бо шароити буду боши хизматчиёни ҳарбӣ ошно шуданд. Дар ҷараёни ин боздид Мурод Шукурзода бо аскарону афсарон мулоқот намуда, сарбозонро ба зиракиву ҳушёрии сиёсӣ, ба қобилияти баланди хидматӣ даъват намуда, изҳор дошт, ки таваҷҷӯҳи Пешвои Муаззами миллат, Президенти Ҷумҳурии Тоҷикистон, Сарфармондеҳи Олии Қувваҳои Мусаллаҳи Ҷумҳурии Тоҷикистон муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон дар тақвияти нерӯҳои мусаллаҳи мамлакат, махсусиятҳои хидмати сарбозӣ, ҳимояи марзу буми кишвар, шароити хидмат, техникаю яроқҳои ҳарбӣ фароҳам карда шуда, хидмат дар сафи қувваҳои мусаллаҳи Ҷумҳурии Тоҷикистонро барои ҳар ҷавонмард ҳам қарз ва ҳам фарз донистаанд. Ҳамин гуна мулоқот дар нуқтаи назорати гузаргоҳ қисми ҳарбии 05 170 баргузор гардид. Дар ин ҷо низ хонандагони муассисаҳои таҳсилоти миёнаи умумӣ аз шароити ин қисми низомӣ дидан намуданд. Ҳамзамон сарбозони қисмҳои низомии мазкур ба хонандагон тарзи дурусти истифода аз силоҳҳои оташфишонро нишон доданд. Хонандагони муассисаҳои таҳсилоти миёнаи умумӣ, яъне сарбозони оянда, аз боздиди қисмҳои ҳарбӣ бо таассуроти зиёд баргаштанд. Гузориши Сабрина Акрамова ва Исмоилҷон Холов. Бемории фарбеҳӣ чӣ гуна беморист? Оид ба ин мавзӯъ гузориши хабарнигорони мо таҳия шудааст. Агар инсон дорои неъматҳо бошаду саломатӣ надошта бошад, пас зиндагӣ ҳеҷ маъное надорад, зеро солимӣ омили хушбахтӣ буда, танҳо тавассути он метавон баҳри расидан ба комёбиҳо талош намуду ҳаёти хуберо барои худу атрофиён муҳайё сохт. Инсон то он даме ки ба беморӣ гирифтор нашавад, қадри тандуруст буданро намедонад. Баъзан бисёр нигаронкунанда аст, ки дидаву дониста кор ва ё амалро иҷро менамоем, ки оқибаташ гирифтор шудан ба бемориҳост, аз ҷумла ба бемории фарбеҳӣ. Ман Рофиева Фарангиз Ноиловна, духтури дилшиноси Маркази саломатии шаҳри Панҷакент, мехоҳам оиди фарбеҳӣ ба тамоми мардуми шаҳри Панҷакент иттилоот диҳам, ки бемории фарбеҳӣ, яъне омилҳои асосии фарбеҳӣ боиси пайдо гардидани бемории атеросклерози шоҳраг, бемории фишорбаландӣ мегардад. Бештар фарбеҳӣ дар гурӯҳи мардон, мардони аз 45 сола боло ва бештар дар занҳои таваққуфи ҳайзбинӣ, менопауза пайдо мегардад. Бемории фарбеҳӣ ин сабаби асосии камҳаракатӣ ва пурхӯрӣ боис шуда метавонад. Вобаста ба ҷинс, яъне мардони аз 45 сола боло ва занҳои таваққуфи менопауза гуфтем, бештар дар бемории фарбеҳӣ дар хун зиёдшавии холестеринҳои зичиашон паст ва баланд зиёд мегардад, ки боиси бемории фарбеҳӣ оварда мерасонад. Ба аҳолии Панҷакент мефаҳмонем, ки аз нӯшокиҳои спиртӣ кам истифода баранд, истифодаи ками маҳсулоти равғании ҳайвонот, яъне кам намудани истеъмоли намаки ошӣ кам истифода баранд. Дар хун бештар холестерин ки баланд шуд, ба бемории фишорбаландӣ, атеросклерози рагҳои хунгард ва сактаи миокард оварда мерасонад. Бештари мардум аз нӯшокиҳои, яъне маводҳои ғизоии растаниҳои табиатан ба инсон муҳим, яъне нӯшокӣ аз ғӯлин, аз хуч ва аз растаниҳо истифода баранд, то ки гурӯҳи хатари, яъне сактаи миокард, бемории фишорбаландӣ, атеросклерози шоҳраг кам гардад. Табиби ҳар як шахс худи ӯст. Мо бояд барои ҳимоя кардани саломатии худ аз меваю сабзавот ва витаминҳои табиӣ бештар истифода намуда, аз истеъмоли таомҳои серғизо ва кӯчақандҳо, ки ба саломатии инсон зараровар аст, худдорӣ намоем, зеро пешгирӣ аз табобат беҳтар аст. Гузориши Дилшода Ҳалимова, Исмоилҷон Холов. Бинандагони азиз, ин буд барномаи иттилоотии Пайғом. Дар рӯзҳои истироҳатӣ барои ҳар яки шумо истироҳати хубу бофароғатро хоҳонем. Хайр.